ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, аз ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунем дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар якта мо шумост. дар имрӯза видео фақат хонаҳои фурӯшӣ мешавад. хонаҳои арзон ҳам ҳастанд. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон 5 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, дегдонхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. хонаро нав сохтагианд, срочно фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа 6 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо 70%. нархаш 270 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 28 микрорайон 3 сотиқ заминай 5 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. подвал ҳам дорад. ремонти хонаҳо 100%. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. гирдаш маҳкам аст. нархаш 475 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, поёни бозори Корвон 3 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 130 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара 8 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо 100%. ҳамаи хонаҳо евроремонт. дар хона медарои зиндагӣ мекунӣ. нархаш
175,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 13-ум микрорайон. 6 сотиқ заминаи хона дуошонага, 6 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 420,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри панҷакент. 6 сотиқ заминаи 5 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, дегдонхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. гирдаш маҳкам аст. нархаш 350,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор. 6 сотиқ заминаи 6 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, дегдонхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. гирдаш маҳкам аст. дарвозаи калон ҳам дорад. хона дар наздики мактаб, садик, бозорча дар наздикиш аст. нархаш 206,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ, маҳаллаи гулбутта. 2 сотиқ заминаи 4 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. гирдаш маҳкам аст. кухни, баня ҳам дорад. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздики мактаб. нархаш 350,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри кӯлоб. 7 сотиқ заминаи хона дуошонага, 6 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадаҳандарам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 460,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондаги набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айгуҷо хона ёбем, айгуҷо мошин, айгуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамуҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед
видеоро падилиса кунед ва беҳтарин комментаро нависана фаромӯш накунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон видеоро падилиса мекунед, дастгирӣ мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо боша бародаро. хай дӯстони азиз, ҳамакси саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.